салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ё ки ягон чизи худро гум кардааст, муроҷиат кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни корвон. духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 46 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳоли коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон. духонага квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хонаро ремонти нави замонавӣ карда дар дастон метиҳанд, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамҳош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап зан, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Зарафшон. духонага квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 41 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти миёна дорад. айни ҳол дар хона зиндагӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳраки Шарора, сехонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 60 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 177 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешавад. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 4 ошёнаи кирпичнӣ мебошад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, парки айнӣ, кӯчаи Чашмасор. сехонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 90 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгиритон. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Цирк. якхонага квартира дар 12 этаж қарор дорад. 65 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳоли коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 15 ошёна мебошад. аз номи канал гап зан, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Ленинский район, дар пеши бозори нав. якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳоли коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд барои дастгиритан дӯстони азиз. аллоҳи меҳрубон аз ҳар яки шумо розӣ бошад. худо нигаҳбонатон бошад.